салом бинандаҳои азиз, сархати хабарҳоро аз студияи марказии радиозодӣ тақдими шумо мекунем. имрӯз 7 октябр аст. дар барномаи имрӯз аз он хоҳем гуфт ки бо идомаи ҷанг дар Украина гузоришҳо дар бораи сафарбар шудани тоҷикон ба он зиёд мешавад. боздошти як марде ки худро корманди милиса муаррифӣ карда аз ронандагон пул меситонидааст ва раиси ҷумҳури Амрико гуфт хатари истифодаи Русия аз аслиҳаи атомӣ ба ҳадди баландтарин расидааст. дигар хабарҳоро ҳам дорем. коршиносони як кумитаи созмони милал гуфтанд ки ришвахориву фасоди густурда дар Тоҷикистон, бекорӣ, музди кори кам ва сатҳи пасти дониш дар мактабҳо мояи нигаронӣ аст. коршиносони кумитаи ҳуқуқи иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии созмони милал дар шаҳри Женева гузориши ҳукумат дар бораи таъмини ҳуқуқи иҷтимоиву иқтисодӣ дар 5 соли гузаштаро баррасӣ карданд. онҳо гуфтанд ки Тоҷикистон дар радабандии арзёбии ришвахорӣ дар байни 198 кишвар дар мақоми 153 ҷойгир аст, ки мояи нигаронии ҷиддӣ мебошад. айни замон коршиносон аз талошҳои ҳукумат барои мубориза бо табъиз ва риояти ҳуқуқи коргарону таъмини амнияти онҳо дар ҷойи кор ситоиш карданд. арзёбии гузориши Тоҷикистон рӯзҳои 4 ва 5 октябр дар шаҳри Женева сурат гирифт. дафтари матбуоти президенти Қирғизистон гуфтааст ки раиси ҷумҳур Содир Ҷабборов дар нишасти ғайрирасмии кишварҳои Муштаракулманофеъ ки имрӯз дар шаҳри Санкт-Петербург баргузор мешавад, ширкат намекунад. сабаби ҳузур наёфтани Содир Ҷабборов дар ин нишастро нагуфтанд, вале ба гуфтаи расонаҳои дохилӣ яке аз сабабҳо ҳузури раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон будааст ки бинобар муноқишаҳои хунин дар марз бо Содир Ҷабборов муносибати хуб надорад. имсол дар натиҷаи муноқишаи хунин дар марзи таъину аломатгузори ношудаи Тоҷикистону Қирғизистон на камтар аз 200 нафар аз ҳарду тараф кушта шудаанд ва садҳо каси дигар захм бардоштанд. зимнан дар бораи вазъи марзи Тоҷикистону Қирғизистон ва пешниҳод барои мусаллаҳ кардани баъзе аз сокинони ноҳияҳои назди марзии Қирғизистон гузорише дорем ки 3 соат баъд дар барномаи хабарӣ тақдим мешавад. ҷо Байден раиси ҷумҳури Амрико гуфтааст хатари истифодаи Русия аз аслиҳаи атомӣ дар 6 соли гузашта ба ҳадди баландтарин расидааст. Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия таҳдид кардааст ки мумкин аст дар ҷанг дар Украина аз аслиҳаи атомӣ истифода барад. ҷо Байден рӯзи 6 октябр ба расонаҳои Амрико гуфтааст ки Путин шӯхӣ намекунад. ҷо Байден дар шаҳри Нью-Йорк гуфтааст аз замони президент Кеннеди ва буҳрони мушакӣ дар Куба дар соли 1962 мо ба эҳтимоли қиёмат рӯбарӯ нашуда будем. соли 1962 Амрикову Иттиҳоди Шӯравии собиқ бинобар ҷойгир кардани бомбҳои атомии шӯравӣ дар Куба ба ҷанги атомӣ наздик шуданд. ва зимнан бо идомаи ҷанг дар Украина гузоришҳо дар бораи сафарбар кардани тоҷикон ва дигар зодагони Осиёи марказӣ ба ин ҷанг бештар мешавад. баъди фармони раиси ҷумҳур Владимир Путин дар бораи сафарбарии иловагӣ ба артиши Русия ва аз ҷумла ҷанг ба Украина видеоҳое дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад ки нишон медиҳад чӣ гуна як модари тоҷик писарашро ба ҷанги Украина гусел мекунад. як гузорише дар бораи ин мавзӯъ дорем ки 3 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ тақдим мешавад. вазорати корҳои дохилӣ аз боздошти як марде хабар дод ки худро корманди милиса муаррифӣ карда аз баъзе корафтодагон пул меситонидааст. маркази матбуоти вазорат дар як барномаи телевизионияш гуфт Худоидод Боронов, сокини 29-солаи ноҳияи Муъминобод, як шаҳодатномаи тақаллубии милиса сохта ва аз ронандагон пул меситонидааст. ба қавли вазорат аз Худоидод Боронов 3 санади сохтакоришуда мусодира карданд. назари муттаҳамшуда ба ҷиноят ҳоло маълум нест. ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъор дар Тоҷикистон ки онро Бонки Миллӣ барои имрӯз 7 октябр таъин кардааст. 1000 рубли русӣ 165 сомонӣ, $1 10 сомонӣ و 21 درم
و 1 یورو 10 سومانی و 4 درم را تشکیل می‌دهد. در بانک‌های تجارتی قرب سومانی فرق می‌کند. سرخط خبرها اینجا به پایان رسید. شما را 3 ساعت بعد در برنامه اخبار آزادی انتظار